Алейкум, бародарон. Айфони гизала гизал гитанг, бародаро. Айфони гизалай 1800 сомоне. Оз духтаро Душанбе даҳам ҳам хеле истифода мебарам, бародаро. Нархиш 1800 сомия. Телефони пачка пачка, бародаро. Любой ҷо айшоти мо доставка бесплатная, бародаро. Лайкора бизанед. Видеои нав нав мекунем. Шумо дамия шумо телефони бею биёрен. Болоштун тана хеле телефони пачка пачка. Пулон кандаги нест, бародаро. Телефон салафан печай пачка ина, бародаро. 16 дуно овардагем, бародаро. Биён, ина буд мекунем, бародаро. Баъд мақсад меян хелеш айрай ду шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сипон. Ай ҳама дар арзон ай бу. Номерои 907 89 18 18. Шумо любой хе телефона биёрем, болои шумтен алиш мекунем, метам. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сипон ай, братано. Ина тамошо кунед, марҳамат. Любой модел телефона дорем. Номерои 907 89 18 18. Бисёр бародаро занг мезанем, бардошта наметонем. Биёен, ай пеш чақчақ мекунем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сипон ай, бародаро. Бозори Фаровон, дукони 121 уҷадам, бародаро, точка дорем. На, бародаро, тамошо кунед, марҳамат.